дар замони исо алайҳи салоту вассалом зане буд, ки ҳамеша покдоману ботаҳорат мегашт. рӯзе дар танӯр оташ андохта гарм кард ва нон часпонид. фарзанди хурде дошт, ки дар пеши танӯр монда буд. вақти намоз шуд, бархост ва ба намоз машғул гардид. шайтон омаду гуфт: чӣ вақти намоз хондан аст, ки нонҳо дар танӯр сӯхт ва фарзандат дар миёни оташ афтод? шайтон ҳарчанд васваса кард, он зан намозро вайрон накард. оқибат гӯши бачаро сахт бигирифт, чунон ки кӯдак бигрист ва фарёд бардошт. баъд аз он ки кӯдакро дар танӯр андохт, зан намозро вайрон накард ва бо худ гуфт, ки ҳазор ҳамчун ман ва фарзанди ман фидои санои Худои таоло бод. дар ҳамин ҳолат шавҳараш омад, дид ки зан намоз мегузорад ва фарзандаш дар танӯр бо оташ бозӣ мекунад. аз ин ҳол дар тааҷҷуб монд ва ба зан ҳеҷ нагуфт ва шитобон назди ҳазрати исо омад ва ин ҳолро бигуфт. ҳазрати исо гуфтанд: бар ман воҷиб шуд, ки ба зиёрати он зан биравам. ва оҳиста ба пеши танӯр омаданд. диданд, ки он кӯдак дар танӯр бо оташ бозӣ мекунад ва нонҳо пухта. наздики зан рафтанд, салом карданд ва гуфтанд, ки эй зан, сирри худро ба ман гӯй, ки ба кадом кор ба ин мартаба расидӣ? он зан гуфт: ё ҳазрат, 3 хислат дорам. аввал он ки бетаҳорат ҳаргиз намебошам. дуввум ин ки кори охиратро ба кори дуньё муқаддам медорам. сеюм он ки ҳар чӣ аз Худои таоло ба ман расад, хоҳ аз неъмат ва хоҳ аз манзарат, шукр месозам. ҳазрати исо алайҳиссалоту вассалом фармуданд, ки эй зан, ин 3 хислат ки ту дорӣ, агар марде будӣ, сазовори паямбарӣ будӣ. чаро ин ки ҳама хислатҳои пайғамбарон аст.